Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот, ҳамватанони азиз. Умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. Мавзӯи имрӯза хитоби сахттарин ба ғамнияти шаҳри Панҷакент. Ин модарбахатоҳо, ин хоинои миллати тоҷик, ин душманои миллати тоҷик 2 сол, 3 сол пеш рафта падари маро бисёр азобу бисёр асабӣ карданд. Ман ино ба муроҷиат карда будам, ки безанотон назди падари ман нараветон, занҳои фоҳишаҳотонро барен, мусафед никоҳ кунанд, гиранд. Ҳамунҷа Дониёри шестёрки буз дар ҳамон қишлоқи мо зиндагӣ мекунад. Анава никоҳ карда медод мусафед. Мусафед ба як чандта шербачаҳо зада мебароварданд. Баъд ин ҳаромзодаҳо камтар обрӯ пайдо мекарданд. Афсӯс, ки инҳо боз безаношон рафтанд, рафтанд, мусафеда бисёр азоб доданд. Шарм намекунанд аз Аллоҳ, бенангу беномусҳо. Падарамро маҷбур карданд, ки фарзандатро, яъне, оҳ кун. Ҳамон 2 сол, 3 сол пеш буд. Падарамро бисёр маҷбур карданд ин ҳаромзодаҳо, ин занфоҳишаҳо, ин хоялесҳои Раҳмонови палиди модарбахато. Диданд, ки ман падарамро бениҳоят дӯст медорам. Сабаби ба сари падари ман рафтани инҳо 200 долларе, ки Муҳаммад Тағоев бо арақи ҷабин, меҳнати ҳалол кор карда, ба падараш равон кард. Инҳо рафтану ин қадар тарсидан аз ин маблағи ҳалол, падари маро маҷбур карданд, ки огоҳинома нависанд, дигар ман ба падарам пул равон накунам. Яъне ин дафъа ман пул равон кунам, инҳо мегиранд, падари маро паси панҷара мебаранд. Шумон ҳаромзодаҳо, шумон занғарҳои хоялес, дар куҷо навистаӣ, ки падар бо писараш суҳбат накунад? Ин дар куҷо навистагӣ? Кадом қонуни пирхуки Раҳмонов ба ин навистагӣ, ки шумон меравен ба хотири 200 долларе, ки ман вая на дуздӣ кардам, ман бо анами дастонам меҳнати ҳалол карда ба падарам ёрдам додам. 300 сомоне, ки ин пирхук барои падари ман пенсия медиҳад, вай чӣ мешавад? Инҳо хаёл карданд, ки Муҳаммад Тағоев як падарбезор аст, як модарбезор аст, як фарзандбезор аст. Вале ки инҳо фаҳмиданд, ки Муҳаммад Тағоев ин хел нест. 200 доллари меҳнати ҳалол чӣ хел дар чашмони ин ҳаромзодаҳо ба мисли сих рафта зад, ки миллиард миллиард сомонию миллиард миллиард доллара пирхуки Раҳмонов медуздад, ҳаром ки ҳаст, дар назари ино наметобад. 200 доллари ҳалол ин тӯдаи авбошро, ин ғамияти занҷалаби занғари занмочахарро он қадар ларзонд, ки мераванд, падари мана маҷбур мекунанд, ки дигар фарзандат барои ту пул равон накунад. Муҳаммад Тағоев ва пула медуздид, вай пула ягон кас ба зада мегирифт, ягон ҷиноят мекард, ин корро мекарден шумон ҳаромзодаҳо, баъд меарзид. Шумон модарбахатоҳо, шумон хоялесҳои беномусу бешарафҳо, ман чӣ хеле ки номи наворро гузоштам, ки то зани Раҳмонови ҳаромзодаю зани шумон занҷалаборо Муҳаммад Тағоев шу надиҳад, ҳеҷ гоҳ аз ин роҳаш даст нахоҳад кашид. Инро фаромӯш накунедтон. Шумо боз мебироем, ки маҷбур мекунем, ки яъне биёяд, ягон заявление нависад, гӯё ки мо вая афв мекунем. Бояд Раҳмоновро мо афв кунем, вале мо ҳаргиз ва ҳаргиз афв нахоҳем кард барои ин пирхук, барои ин модарбахато, барои ин номарде, ки ба падару модарони пиронсол рафта кордор мешавад ва онҳоро зулму ситам мекунад. Як пешниҳоди тиллоӣ мекунам. Раҳмонов. Под ба лаби гур расидааст. Мехоҳӣ, Муҳаммад Тағоев ба ватан баргардад? Мехоҳӣ, ки Муҳаммад Тағоевро ту дигар накобӣ, ту дигар рафта наздиконашро азоб надиҳӣ, наздиконашро беҳуда зулму ситам накунӣ? Мехоҳӣ ман ба ватан баргардам? Агар хоҳӣ, ки ман ба ватан баргардам ҳарчи зудтар, ин пешниҳодро фавран қабул кун ва навор кун, барои ман ин хоялесонат равон кунам. Ман ҳам дар Фейсбук, ҳам дар Ютуб нашр мекунам. Фардо агар билет нагирам, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ман номардтарин, ман пасттарин, ман шармандатарин ҷавони тоҷик бошам. Ана ҳамин хел ранги Муҳаммад Тағоев телефона мегирӣ, Пирхуки Раҳмонов, мегӯе, ки ман аз падару модари Муҳаммад Тағоев бахшиш мепурсам. Барои чӣ ман бахшиш мепурсам? Ки барои он ки ман мардонавор ба мисли Муҳаммад Тағоев биромада, муқобили вай суҳбат накардам, муқобили вай наҷангидам, муқобили вай пешниҳод накардам, ки гапҳои ту қабул аст, ман барои мардумам кору, яъне зиндагии хуш мекунам. Мебурои, анам ту як минут навор мекунӣ, падару модари ман ба бахшиш мепурсӣ, ки ту номарди палиди касиф онҳоро ин қадар ғаму азобу азият додӣ, онҳо ҳар дуяшон ҳозир бемор ҳастанд. Ман ба ватан бармегардам. Ту аз ҷиноятат қоил мешавӣ, ки ту номардона онҳоро ин қадар азоб додӣ, онҳоро ин қадар бемору беғам, пурғам кардӣ. Ту лаънат кардаи Аллоҳ. Муҳаммад Тағоев ба ватан бармегардад. Ту бо ин ҳаромзодаҳое, ки хукзодаҳое, ки занфоҳишаҳое, ки ғамнияти ту мераванд, падари маро ғам медиҳанд, халос мешавед. Навор карда ин хоялесо ба равон кун, инҳо ман ба равон кунанд, ки Эмомалӣ шайтон ҷиноятҳое кардагаш ба қоил омад, яъне қабул кард, ки дар ҳақиқат иштибоҳ кардааст, дар ҳақиқат номардона рафтор кардааст бо Муҳаммад Тағоев, яъне мардонавор рӯпарӯ гап назасту рафтааст як падару модаре, ки онҳоям 2 сол, 3 сол дигар ҳастанд, нестанд, он қадар азоб додааст ва ин ҷиноятҳое, ки кард, онҳоро ғам дод, бояд ба гардан гирад ва навор кунад. Муҳаммад Тағоев тамом. Навори ин пирхук дар дасти Муҳаммад Тағоев расид, Муҳаммад Тағоев тамом, дигар на гап мезанад, на дар интернет пайдо мешавад, фавран ба ватан бармегардад. Ин пешниҳод барои ту, лаънат кардаи Аллоҳ, барои он хоялесое, ки мераванд, падари маро азоб медиҳанд, падари маро, яъне запрет мемонанд, ки дигар фарзанди ту барои ту ёрдам накунад. Ҳамин қадар мардин шумо. Ман Муҳаммад Тағоев то шуморо куз намонам, аз Эмомалӣ шайтон сар карда то хоялесони манғиту муғулаш, ҳаргиз ва ҳаргиз аз ин роҳам даст нахоҳам кашид. Як чизи дигарро фаромӯш накунедон: ин пирхуки модар ба хато соли 1992, 93 он қадар тоҷикро қатл карду, дар пеши чашми мардуми тоҷик зану модари, хоҳари онҳоро таҷовуз карду. Диден, чӣ хел мо зурем, модару хоҳари шуморо дар пеши чашмони шумо таҷовуз мекунем, гуфта ин ҳаромзода ба сари қудрат омад. Мо ба сари қудрат ки омадем, зану духтару модару аҳлу байти шумо ба кордор намешавем. Мо шуморо дум мемонем, мо шуморо куз мемонем. Ба ҷои ана ҳама қадар модаре, ки шумон дар назди фарзандошу шавҳарашу акашу бародараш таҷовуз кардену саги калон гирифтен, шумо бехудоҳои душманои Аллоҳ, мо шуморо ана ҳамин хел дум мемонем, занҳотонро фарёд мекунем, мегӯем, ки бояд шумо шавҳарое, ки дар байни пошо ҳамун фалон бошад, ана ҳамоно бояд шавҳар бароем. Мо ана ҳаминро мехоҳем. Мо ранги шумон ҳаромзода, мо ранги шумон бехудо, мо ранги шумо душмани Аллоҳу расули Аллоҳ нестем, ки рафта ба модару хоҳару дигару дигаро кордор шавем. Ҳаромзодаҳои модар ба хатои, хоини, душмани миллати тоҷик. Иншоаллоҳ Раҳмон, рӯзи сарнагунии ин пирхук хело наздик аст. Ҳаромзодаҳои модарбахато, мутмаин бошен, ки дар тамоми коре ки карден, дар тамоми азобу азияте карден, ҷавоб хоҳем дод дар назди мардум ва дар назди мухолифони ҳақиқӣ. Инро фаромӯш накунед. Муҳаммад Тағоев ҳаргиз ва ҳаргиз беҳуда гап назад. Муҳаммад Тағоев, чӣ ҷинояте карден, чӣ хиёнате карден, биромад барои миллати, мардуми мазлуми тоҷик, миллати тоҷик биромад фаҳмон, ки эй миллат, бедор шавем, ки инҳо моро ба нестӣ бурда истодаанд. Боз ҳаромзодӣ модарбахатои Рустамаш 300 маротиба обро қимат кардааст, 300% зиёд кардааст обро барои мардуми пойтахт, барои мардуми пойтахти Торикистон. Унҷаи Тоҷикистон гуфтан ку айб аст, шарм аст, ки дар пойтахти Тоҷикистон барқ нест. То мо ин пирхукро куз намонем, бо авлоди ҳаромзодааш якбара накунем, Тоҷикистон ҳаргиз ватан нашавад, Тоҷикистон ҳаргиз рӯшноӣ нашаваду Тоҷикистон ҳаргиз ва ҳаргиз хушбахтию беғамӣ нашавад ба ин миллат. Тоҷикистон, Лоиқ Шералӣ гуфта буданд 35 сол пеш: «Бисозад ҳазорон Нораку Роғун, бимонад Тоҷикистон торикистон». Ана ҳамун шери Аллоҳ, шермарди тоҷик, шоири тоҷик Лоиқ Шералӣ, устоз Лоиқ Шералӣ гапҳошон омад. Ин ҳаромзодаҳо, ин тӯдаи авбош, ҳаётан инҳо сер намешаванд. Ҳамватанони азиз, инҳоро ҳамон вақт сер мекунӣ, ки инҳоро куз мемонӣ, дар кунашон дасти бела мезанӣ, аз даҳонашон кашида мегирӣ, баъд инҳо сер мешаванд. Ин авлоди ҳаромзода, ман намедонам, аз кадом қабристон пайдо шуданд. Инҳо як зарра барои миллати тоҷик на хубӣ карданд, на як завод сохтанд, на як фабрика сохтанд, на як ҳамватани моро ҳамдардӣ карданд. Инҳо танҳо дуздию ғорату қатлу куштор карданд. Дирӯз, рӯзи ҷумъа, 5 сентябри 2025, дар ноҳияи Рӯдакӣ модару се фарзандашро мекушанд. Ин ғамнияти модар ба хатои занфоҳишаи Раҳмонов ҳеҷ не қотилоро пайдо кунанд, вале рафта фалони падари Муҳаммад Тағоева хӯрдан ба тайёранд. Ҳаромзодаҳои беномусу бешараф, бародари маро маҷбур кардем. Бародари ман биромад, навор кард, гуфт, ки ман айхе додар безор ҳастам, ман президентам Эмомалӣ Раҳмонов аст. Боз фалони киро хӯрдан мерен назди бародари ман, ки вай он қадар кашокаш мекунену он қадар фарёд мекунену он қадар азоб медиҳен? Вай мардак баъди ҳамон наворе, ки бар зидди ман кард, пеш фақат телефон карда мана ҷанг мекард, ки бас кун ҳамин корота. Дигар бо ман умуман дар тамос набаромадааст, на гап задааст кати ман. Шумон ҳаромзодаҳои занфоҳишаҳои ғамниятиҳо мерем ва мардака ва бечораям синни солаша 50 гузашт, ин тараф кашола мекунем, он тараф кашола мекунем, ки яъне бародари ту чӣ кор карда истодааст. Бародари он одам мехоҳад шуморо куз монад. Вай одам умуман ман чӣ коре мекунам, чӣ наворе мекунам бар зидди шумо, ҳаромзодаҳою ин пирхуки Раҳмонов, вай одам бар зидди ман аст, вай тамоман розӣ нест. Валлоҳи қасам, он мардак вай чанд бор мана ҷанг кард, ки ҳамин корото бас кун. Ман гуфтам: зиндагии шумо ҷудо, зиндагии ман ҷудо. Ман кӯдаки хурд нестам, ки шумо маро, яъне чӣ ҷинояте кардам, аз тани ман шумо ҷавоб гӯед. Ӯ мардака ман чандин борҳо фаҳмондам. Ин ҳаромзодаҳо бо мераванд ва мардака кашокаш мекунанд. Шумо ҳаромзодаҳо мард бошен, рақамҳои мана додам, ман ба занг занед, бо ман суҳбат кунед. Ман шумоя фаҳмонам, ки пирхуки Раҳмонов кист ва шумо ҳаромхӯрои хоини миллат кистед. Ҳамаи шумо ҳаромзодаҳо як ба як номи шумо дар дасти ман расидагӣ аст. Рӯзу соаташ кам мондагӣ, ин пирхук ҷавоб хоҳем дод. Шумо хаёл накунед, ки ба ин зулму систаматон Муҳаммад Тағоев яъне хомӯш меистад. Ман пешниҳодама кардам, беҳтарин пешниҳод: як навори якдақиқа Эмомалӣ Шайтон мебурояд, ба падару модари Муҳаммад Тағоев бахшиш мепурсад, мегӯяд, ки ман дар ҳақиқат номардона онҳоро азоб додам, бояд ман мардонавор ба мисли Муҳаммад Тағоев рӯ ба рӯи вай биромада муқобилият мекардам, гуфта навор кардам, ман баравон кунед. Имрӯз 9 сентябри 2025. Агар як ҳафта оила кунену фикр кунену наворро агар розӣ шаваду Пирхуки Раҳмонов равон кунад, ҳатто 15 сентябра, ман 16 сентябр Муҳаммад Тағоев билет мегирам, ман рӯзи парвозамро мебурорам, нашр мекунам. Ин барои шумо фурсати тиллоӣ аст, ҳаромзодаҳои беномусу бешараф. Чаро ман рафта бахшиш мепурсидагам як заминфурӯши кунфурӯш? Ба ман интизори бахшиши вай Пирхук ҳастам, ки модару падари маро ин қадар азоб доду касали рӯи ҷога кард. Ин ғамниятҳои ҳаромзода модару падар надоранд инҳо. Инҳо агар модару падар медоштанд, ҳаргиз ва ҳаргиз ин гӯҳи зиёдтӣ намехӯрданд аз пишти як заминфурӯши кунфурӯши модарбахатои қотили миллати тоҷик ба ном Эмомалӣ Шайтон. Алло лаънатат кунад. Дар асри 21 дар пойтахт на барқ аст, на об аст. Инҳо мебуранд, ба пеш мегӯянд, бо ин пешоби миллатро мегӯянд, ки ин ҳама ҷой обод кард, яъне баргардад, биёяд, мо вайро афв мекунем. Ҳазорон ҷавона бурда паси панҷара кардем, онҳоро афв кунем. Ман муҳтоҷи афви шумо нестам. Бори дигар такрор мекунам: Муҳаммад Тағоев сарбаландона ба ватан бармегардад. Раҳмонов бурояд, бахшиш пурсад аз падару модари ман, ман ба ватан бармегардам. Дигар на навор мешунавад, на лаънат мешунавад, на модари фоҳишааш гап мешунавад, на духтарои фоҳишааш гап мешунавад. Мана барад, баъд ҳамонҷа 40 сол маҳкам мекунад, як тир дар пешонам мезанад, ваяш кори вай Пирхук. Ана ҳамин иштибоҳашро қабул кунад, бурояд, ба падару модари ман бахшиш пурсад. Ман кӯдаки динангӣ нестам, ки онҳо аз тани ман ҷавоб диҳанд. Онҳо бояд озод бошанд, онҳо бояд сарбаландона зиндагӣ кунанд. Ман ҷиноят кардам, биё, ҳаромзода, ман дар Гурҷистонам, бо ман рӯпарӯ шав, бо ман суҳбат кун, маро ба Тоҷикистон бар. Чаро 5 сол хояҳои қазоқҳое лесиден? 5 сол он қадар дафтару дела роҳӣ карданд, ки Муҳаммад Тағоев экстремисту террорист бошад гуфта. 5 сол чаро шумо гурҷистониҳои хоялесӣ намекунед? Фаҳмидем, ки инҳо шуморо послать карданд, дар фалонашон задану ӯро партофтанд, ки шумо як қотилен, шумо як душмани миллати тоҷик ҳастен. Инҳо ку хиристанам бошанд ку, дуруд ба номусу шарафашон. Фаҳмидӣ, Пирхуки Раҳмонов? Дил доранд, раҳм доранд, аз Аллоҳ метарсанд. Ҳазорон модару хоҳари мусулмон бо ҳамон ниқоб, ҳатто чашмошон маълум, гаштен. Як гурҷистонӣ на ба чашми каҷ нигоҳ мекунад, на мегӯяд, ки инҳо кистанд, барои ин ки инҳо аз Аллоҳ метарсанд. Инҳо ҳамон Аллоҳи меҳрубони яккаву ягоная дигар хел мепарастанд. Худованд якта аст, инҳоям мегӯянд, Худо якта аст, вале на ба сатри мусулмонҳо кордор ҳастанд, на ба риши мусулмонҳо кордор ҳастанд. Инҳо аламихел иттифоқ ҳастанд. Инҳо дарк кардагӣ ҳастанд, ки ин дунё кирои ҷангу ҷанҷолу ғурбату пулҷамъкунию таҷовузу қатлу куштор намекунад. Бояд мо оромона зиндагӣ кунем. Ин мардум бисёр мардуми ғаюру ҷасур ҳастанд. Имрӯз 291-ум рӯз боз гирди ҳамоӣ рафта истодааст. Барқ доранд, газ доранд, субҳоналлоҳ. Газаш ман пул наметиҳам, як сум. Ҳамун навис, як моҳба занак шарм кард, гуфт, ки это не надо, гуфт, не надо, гуфт, ради бога, гуфт, это не надо, я не возьму, это позор, гуфт. Кор доранд, тамоми чиз доранд. Боз мардумашон баромада 291-ум рӯз, имрӯз рӯзи 8-уми Сентябри 2025. Имрӯз ман дар метро дидам, ки ҳазорон одамо буромада рафтасанд, мегӯям, мо гирди ҳамоӣ мерем. Имрӯз 291-ум рӯз. Чаро инҳо озод буромада аз ҳаққу ҳалолашон талаб мекунанд? Чаро мардуми тоҷик аз ҳаққу ҳалолаш талаб намекардааст? Ту пирхукро ку бо резинги изори азизамоҳи мочахар ба дор овехтан ку фарз шудаги, ина фаромӯш накун. Ту миллиардҳо пули ин мардуми мазлумро дузидӣ. Ман барои шумо барқ мебиёраму ман барои шумо саҳмия харетон бепул мекунам гуфта, рафта самолёт харидӣ. Аз хуни ин миллат ту, ҳаромзода, шино дорӣ. Ту лаънат кардаи Аллоҳ, ту қотили миллат, ту муғулу манғит, ту аз пашми ҳароми тоҷику ӯзбеку, яъне кунгуроту астанаев чӣ буд миллаташ, субҳоналлоҳ, қалиғу дигару дигарон намеарзӣ. Ту ҳаромзода, муғулу манғит, душмани ин миллате, ки чор миллата номашона гирдам, душмани инҳо ҳастӣ. Мо иттифоқ ҳастем, мо сарҷамъ мешавем, туро бо 400 манғиту муғули атрофат кузат мемонем. Инро фаромӯш накун, ҳаромзоди модар ба хато. Шумон аз таҷовуз метарсонед. Шумо таҷовуз карда омаден 35 сол бозо. Имрӯз Муҳаммад Тағоев угрожать мекунем, ки мо ҳаматонро таҷовуз мекунем, агар ту ин корото бас накунӣ. Шумон шарманди радди маърака буден ва боз худатонро шармандатар мекунед. Агар шумо наздикҳои маро таҷовуз карданӣ шавен, қатори ҳамон ҳазорҳо модару хоҳари тоҷик, ин кори шумо гӯё ки як чизи оддӣ бошад, гӯё ки як пашаро якта зада куштан бошад, вале дар назди ҷаҳониён ин шармандагӣ, ин лаънатнумагӣ, ин беномусии, бешарафӣ, ин хуксифатию харсифатӣ, шармандагӣ ва радди маъракагӣ ва пастигарии шумо ҳаромзодаҳоро нишон медиҳад. Инро фаромӯш накунед. Шумо мана метарсонед. Муҳаммад Тағоев ба ҷуз Аллоҳ аз ягон сагу пишаку пирхуки модарбахатою ягон хартаҷовузкуну ягон қотилу ягон хукмаку ягон бузмаку дигару дигараш наметарсад. Муҳаммад Тағоев омода аст, ки як ба як бо шумо занад, вале шумо мард нестед. Шумо агар мард мебуден, ба модару хоҳари тоҷик дастдарозӣ намекардем, аз модар зӯрӣ намекардем. Шумон ҳаромзодаҳо номардтарин, касифтарин, модарбахатотарин инсони рӯи замин, фақат намедонам аз кадом қабристон пайдо шуден, шумон ҳастен. Инро фаромӯш накунед. Шумон ҳаромзодаҳои модарбахато душмани миллати тоҷик ҳастед. Рӯзи куз монданатон бо пирхуки Раҳмонов хело наздик аст. Он ғамнияте, ки бароварда, дасту поҳошон меларзад, дар гирдаш ҷамъ кардасу туро ҳимоят доранд, яроқҳои онҳоро дар кунашон зада, аз даҳонашон кашида мегирем. Инро фаромӯш накун. Бори дигар, мардуми сарбаланди тоҷик, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки чеҳраи касифи ин ҳаромзодаҳоро шиносед ва тарсро талоқ кунед. Бояд мо натарсем аз инҳо. Инҳо ҳеҷ касанд. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, инҳо як зарра қадру қимат дар назди мову шумо надоранд. Дар назди Аллоҳи пок он тараф истанд. Инҳо дар назди миллати тоҷик як зарра қадру қимат надоранд. Ин бехудоҳо, ин душманои миллат, ин хоинои қотилои миллати тоҷик ҳатмани ҳатман рӯзу соаташон кам мондагӣ аст, ҷавоб медиҳанд. Инҳоро мо бо яроқу аслиҳа кузашону дунгашон мемонем. Ин нарроша фақат модаҳошро, бори дигар такрор мекунам, кор надорем. Модаҳош шермардои тоҷикро мегиранд бо никоҳи ҳалолӣ ва фарзандои шермард таваллуд мекунанд. Агар ин дар ин тӯли 10 соле, ки ин ғамниятҳои модарбахатои занфоҳишаҳо заношонро пеши падари ман мебурданд, ин аён шербачаашон 10-сола буд, фардо ифтихор мекарданд, ки бачаашон қаҳрамон буд. Вале инҳо, ман афсӯс мехӯрам, ки безаношон рафтанд назди падари ман. Ана ҳамин буд, ҳамватанони азиз. Инҳо бисёр касифанд, бисёр ҳаромзодаянд, бисёр номард ҳастанд, ки субҳоналлоҳ, он қадар метарсанд. Аз як пули ночиз ин қадар инҳо метарсанд, вале сарзамини кӯчаки моро Пирхоки Раҳмонов фурӯхт, он қадар конҳои тиллоро фурӯхт, он қадар конҳои нуқраро фурӯхт, он қадар ангишту он қадар замини моро фурӯхт. Ин дар назари инҳо наметобад, барои он ки инҳо ҳаромхӯр ҳастанд. Пирхоки Раҳмонов ҳаромхӯр ки ҳаст, ин чизҳо наметобад. Пули ҳалол инҳоро такон медиҳад. Ҳамватанони азиз, ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки бедор шаветон. Мо бояд ин тӯдаи авбоши ҳаромзодаро бо ғамнияти Пирхоки Раҳмонов сарнагунашон кунем, миллата моро, сарзамини кӯчака моро аз таги дасти ин ҳаромзодаҳои палид наҷот диҳем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракотуҳ.